Я удивлен этим. Почему? Потому что даже в России хорошо отзываются о фруктах и овощах с нашей республики. До чего они сочные, натуральные и востребованы во всем мире. Идем ударом бурак бушет. Саламат бушет. Поздравляю вас тоже. албатта Масуд, инҷо мо як ҷое омадем ки шарбат яъне истифода тайёр мешавад ва шумо метавонед аз меваҳои тару тоза, яъне аз шарбат омода намудаи дилафрӯз яъне истифода баред. Я замечу, что здесь так все чисто и красиво и опрятно. Это на высшем уровне. И мое желание было бы что-нибудь из фруктов попробовать. Бисёр, ту фикр мекунед ки барои ман сабзавотро монидам хел. Ну что ж поделать, придется так. Ташаккур. саломат бошед. Яъне шарбати сабзӣ аз шумо бо мева. Спасибо большое за очень вкусный напиток вам. Ну что ж, я надеюсь, мы можем смело идти выбирать подарок нашей очаровательной Парвиночке. Албатта, албатта, марҳамат. Бисёр бӯй болазад. Вы слышите знакомый голос? Ман киро мебинам дар ин ҷо? Ассалому алайкум. Салом алейкум, Абдурабиҷон. Бонуи бисёр зебо, бонуи бо маҳорат. Нафаре ки мо ин касро дар толори варзишӣ интизор будем, бисёр бисёр аҷиб. Кани шумо медонед ки мо бонуҳои тоҷик ҳама ҳунарманд ҳастем. ва аз субҳи барва хеста чикор мекунем, нон мепазем. Албатта нони гарм. Ман омадани шуморо интизор будам барои чой ба ширу қаймоқ тайёр кардам. Медонистам ки шумо маро ба иди 8 марта табрик кардам. Албатта идатон муборак бошад. Иди бонувон муборак бошад. Ҳамеша зебову пуронару ҷилову анами хел дурахшон бошед. Аммо медонед ки аз Зарназима? Маҳсудҷон рафиқи ман аз театри чудеси шаҳри Москва, Федератсияи Русия ба Ҷумҳурии Tojikiston ташриф оварданд. Ин кас Парвини Мамадёр. А я вас удивлю, я ее знаю. Чӣ хел? Вот так вот. О ней даже идут слухи в самой Москве. Я слышал ваш голос и удивлялся вашему таланту. бисёр хуб аст ки оҳангои тоҷикиро ҳатто дар Москав мешунаванд. Бисёр хурсанд ҳастем ва хуш омадед ба Тоҷикистон, ба ин маркази зебои савдои ёвар. Чапотиам чашида бинед, марҳамат. Аммо чапоти гарма какого Мақсуд меҳмон аз Федератсияи Русия. Чашида бинед. Шумо дар Москав ин хел нонҳоро хӯрдан наметавонед. Саломат бошед. Ман бисёртар мегирам, чунки барои ман бисёр мо мепухтанд, модарони мо. Анами хел мекардем. Як ду Мақсуд намедонад ин чизоро. Ин гарчанде инҷо зиндагӣ кардааст буд, аммо мо 3, 4 ҳам хел баъд Нӯши ҷонатон. Как я соскучился по этому, вы не представляете. Представляю. Шумо ин хел кунед, давомаш дар толори варзишӣ баъд аз тамринҳо якҷо нишаста чапотиро ҳазм мекунем. оби хунук чӣ хеле ки биби ман модари ман мехӯранд дар сари танур бо оби хунук. Акнун ҳамин маҳорате ки шумо барои мо нишон додед, мо боз дар хонаи шумо ва дар дигар ҷо дида лаззат мебарем. Аммо ҳозир анамун пешбанда ки шумо доред, як ҷо гузошта, либоси варзиширо гирифта, ба толор рафта, сабқати санҷиши сурии бадани Парвини Мамадёрро дар толори варзишӣ чикор мекунем? Мебинем пайгири барномаи қавитан бошед. ҳамроҳ бо Мақсуд. интизор бошед. дар кӯчаҳои пур аз ёди ту хотир парешон фигурам. овозхони маҳбуби кишвар Парвин Маҳмадёр 11 феврали соли 1973 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон таваллуд шудааст. Соли 1993 ба Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба факултати иқтисод ва идора дохил шуда, онро соли 1998 хатм намудааст.
аз соли 1998 то соли 2000 дар кафедраи иқтисодиёт ва иҷтимоиёти меҳнат ба ҳайси ассистент кор карда, маъфсуф солҳои 2001-2004 дар киностудияи Тоҷикфилм дар вазифаи сармуҳосиб кор намудааст. соли 2004 аз тарафи Маркази фарҳангии Ҳиндустон дар Тоҷикистон барои омӯхтани мусиқии классикии Ҳинд ба Ҳиндустон фиристода мешавад ва он ҷо 4 сол таҳсил менамояд. солҳои 2013-2019 дар ансамбли дарёи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият намудааст. аз моҳи майи соли 2021 то кунун дар ансамбли давлатии хизматнишондодаи рақсии Лола ба номи Ғаффор Валаматзода ҳамчун овозхон фаъолият дорад. инҷо толори варзишии профит бисёр толҳои замонавӣ аст. мазалан инҷо ҳам масалан наврасон, кӯдакон, ҷавонон, ҳама табақаи ҷомеа метавонанд омада тамрин кунанд, тарғиби тарзи ҳаёти солимро тарғиб намоянд, бадани худро солим нигоҳ доранд. ин шоу барномаи варзиши қавитан аст ки ҳамакун боз манзури шумо мегардонем дар меҳмонии барномаи варзиши қавитан овозхони ансамбли давлатӣ хизматнишондодаи рақсии Лола ба номи Ғаффор Валаматзода Парвин Маҳмадёр. ташаккури зиёд ки таклифи моро пазируфтед, барои мо чапотӣ тайёр намудед ва дар толори варзиши қавитан ҳамроҳи мо сабқат мекунед. ягон гуфтанӣ бошад, мо тамринро шурӯъ мекунем. ташаккури зиёд. ман аз даъвататон бисёр миннатдор ҳастам. имрӯз барнома як каме дигар шуд, чун барномаи идона аст. аз пухтупаз мо гузаштем ба тамрин, ба толори тамрин. бисёр хуб аст ва рости гап дер боз буд ки наомада будам, вале боз омадам ба толори варзиш наомадам, чун шумо медонед ҳунармандо бисёр масруф ҳастанд, серкор ҳастанд, кори зиёд доранд, вале бисёр хуш шудам ки имрӯз даъват карда як толори зебо дар ҳақиқат замонавӣ. аз фурсати муносиб истофода буда шуморо бо рӯзи модарон, бо нувон, нафароне ки дар ғами мо, дар фикри мо ҳастанд, очаҷони мо, бонувони мо, модарони мо ҳастанд ки ҳамеша фикри моро мекунанд ва табрик мегӯям ҳамеша сарбаланд бошед, ҳамеша хеле зебо бошед. ташаккур. ҳамеша тансиҳат бошед, толор омада аз сабқати санҷиши сури бадани барномаи варзиши қавитан гузаред. мегузарем. ман наметарсам, тарсу нестам. қавитан ҳам ҳастам. бори дигар хуш омадед ба барномаи варзиши қавитан, ба толори марҳабои профит. ана ҳамун лаҳзаое ки шумо барои мо нон пухтед, фатир пухтед, кулча пухтед, масалан барои мо ҳадя кардед, мо бисёр болаззат хӯрдем. аллакай ин ана ҳамун қавитании шуморо бори дигар нишон дод ва шумо дар толори варзиши қавитан ҳамакунун бошад лаҳзаҳои боз тамринҳо ва дигар монеаҳое ки масалан тамринҳое ки барои шумо мегузорем пешкаш мегардонед, бори дигар барои мо манзур мекунед. акнун саломат бошед. меҳмони азиз, гапро зиёд намекунем, зуд баданро гарм мекунем ва мегузорем ба тамрини аввали барномаи варзиши қавитан. моро пайгир бошед. парвин боно, акнун мо шурӯъ мекунем ба обутоби бадан мегузорем ба тамрини якум. марамат, шумо якумаш ё дуюмаш? дар кӯдакӣ рақами як будед фақат ё дуюм? албатта як будед. марамат, мебинем ҳозир. марамат, шумо аз ин тараф. офарин, офарин, аҳсан ба шумо. хуб, парвин боно, дар ҷараёни обутоби бадан як саволро пешниҳод мекунам. ҳамон ҳолате ки дар маркази савдои ёвар будем ва барои мо шумо як чапотӣ омода кардеду мо хӯрдем, ҳазм кардем. ин ҳунари шумо аз куҷо маншаъ мегирад? албатта шумо медонед ки ҳар як зан, ҳар як катбону пухтани хӯрок, омода кардани хӯрок, пухтани нонро албатта аз модар ё аз бибикалон ё аз бибиашон меомӯзанд. албатта аз модарҷонам омӯхтам ва инчунин аз бибиам. он кас бисёр чапотии бамаза мепухтанд, гирдашаҳои бамаза мепухтанд, аз он кас омӯхтам. ва имрӯз ки рӯзи модарон аст, рӯзи бонувон аст,
بیوستک آهنگی که مادر داشتم به خاطرم رسید میخواستم اون را برای شما زمزمه احسن کنم. بسیار خوب میشه. این شعر رو پدری خودم نوشتند، شعر از پدرم هستند و اولی. برای بیبیم برای مادرشون نوشتند و آهنگ از شادروان قربانعلی عبدالله استاد قربانعلی عبدالله که بهترین آهنگ هستند. من چندی دفعه در برنامه گفتم که این آهنگ بسیار به من یک عزیز است، نزدیک است. میخواستم اون را زمزمه کنم. سپاس. ای گوهر سان و گوهردان مادرم، سایه مرغی همایی بر سرم، هر دعایت قدرت و بال و پرم، برتر از هر گوهرم ای مادرم، مادری مشتی پرم، مادری مشتی پرم، مادری مشتی پرم، مادری مشتی پرم. شما تمامی مادران توجیکро аллакай табрик кардед. Ба ғайр аз оне ки ҳунарманди асил ҳастед, овозхони асил ҳастед, боз забондон низ ҳастед. Ман медонам ки 3-4 забонҳои хориҷиро шумо хуб медонед. Ва медонам боз ки ба давлатҳои хориҷа сафар намудед ва мехоҳам сабаби сафар намуданатонро фаҳмам ва мехоҳам боз фаҳмам ки дар байни ин ҳунарҳои шумо бо ҳатто варзиш зам шудааст. варзиш аз куҷо зам шуд? чӣ гуна пайваст гардид? аз варзиш шурӯъ мекунем. чун барнома қавитан аст. ростига ман аз хурдӣ бисёр як шух будам, чун фарзанди аввал будам дар хона. шух будам, бисёр рақсидана дӯст медоштам, мерақсидам ва дар мактаб ҳам бобаҳои хуб аъло мехондам ва агар шумо дар ёд дошта бошед, шояд ҳоло ҳам бошад дар мактабҳо фанҳои омодагии дифои ҳарбӣ ва ман анаму разборка автомат мегуфтанд. шумо обе истедис шумо яроқро яъне зуд ба як сонияи муайян масалан ҷобаҷо мекунед? пеш тез аз ҳама мекардам. агар пинҳон набошад ба муддати чӣ қадар сония? рости гап дақиқаашро дар ёд надорам, чун муаллим вақте ки дақиқаро вай мекарданд, ман ки ба ман мегирифтанд, ман аз ҳама пеш мекардам ин корро. роҳбари ҳамун шӯъба яъне гурӯҳ будам ва ҳар вақте ки санпост мегуфтам, боз мо мерафтем хеле як баён мешуд ки мисли ҳозира конкурсҳо бар ин мешуд. ман мерафтам, ман ҳамеша роҳбари гурӯҳ будам. писарҳоро мезадед? не намезадам, ман аслан ҷангара набудам, вале роҳбар будам, чун фани ҳарбиро дӯст медоштам ва дар тарбия ҷисмонӣ ҳам дӯст медоштам. ман футбол бозӣ мекардам, зиёдтар волейболро дӯст медоштам, волейбол бозӣ мекардам. бале. акнун каме дар бораи забономӯзии худатон гӯед, дар бораи чӣ гуна санъати мусиқиро оғоз кардед, баъдан мегузарем ба тамрини забономӯзӣ. ман аз хурдӣ дӯст медоштам забон. намедонам барои чӣ ҳамин як шавқ дорам нисбати омӯхтани забонҳо. танҳо ба хотири он не ки ман ба хориҷа равам таҳсил кунам ё ягон кор барои ман маъқул буд. масалан ман аз хурдӣ имконияти омӯхтани забони англисиро надоштам, чун мо дар деҳот зиндагӣ мекардам. пас аз он ки ман ба донишгоҳ дохил шудам, забони англисиро шурӯъ кардам омӯхтан. забони англисӣ омӯхтам. баъд аз он ки дар сафорати ҳиндустон дар тоҷикистон маркази фарҳангӣ кушода шуд, забони ҳиндиро омӯхтам. ман ба сафорат барои рақс рафтам. шумо медонед ки рақси ҳиндӣ классикӣ мегӯянд ки стронг йога, яъне йогаи қавитар, бақувват аст ва барои ҳамин ман мерафтам барои тамрини бадан. ҳиндиро ҳам онҷо хуб ёд гирифтам. аввал курс хондам, баъд аз он ба рақс мерафтам. бале, суруд ҳатман, суруд аз хурдӣ буд. сурудхонӣ ман аз хурдӣ буд. ман аз синфи 3 мехондам суруд. дар тамоми ғунчаҳои санъате ки мешуд дар мактаб иштирок мекардам. обутҳои баданро ба анҷом мерасонем оҳиста ва мегузарем ба тамрини аввали барномаи Марчи Қавитан. моро пайгир бошед. акнун баданро гарм кардем, мегузарем ба тамрини аввали барномаи Марчи Қавитан. инҷо бонҳо бисёр омаданд. мебинед ҳозир ман як маротиба иҷро мекунам. қафасро ба самти пеш мегузоред, дастро хеле васеътар мегузоред ва оҳиста тавонед ба рости манаҳ медиёред, тавонед ба пушти сар анамин гуна масалан. лекин шарти мо ду давра аст. масалан то 10 то 12 маротиба ё ба самти ақиб ё ба самти пеш шумо бояд чӣ кор кунед? иҷро кунед.
марҳамат Парвинбону мебинем кани аз удаи 100 кило аз удаи 100 кило мебароед вазнаш 100 кило осон як вазми нест барои шумо Не. пас мо ягон 10-15 ё 20 кило то 50 кило вазн кунем зам кунем мешавад ҳозир чанд кило аст? ҳозир тахминан як 25 хуб қавитан будам. дар ҳақиқат қавитан шумо дар ҳақиқат қавитан ҳастед агар Парвинбону ба мо занҳои мо ҳама қавитан ҳастанд. ман ба шумо махсусан барои занҳои тоҷик як савол медиҳам агар шумо чапотӣ пухта тавонед суруд хонда тавонед забон донед автоматро ярохро ҷобаҷо карда гузоред ман бисёр хатарнок эҳтиёт шавед. шуд маримаҷон шуд Парвинбону шуд тамом ҳамеқадар мо шарт якумро ҳоло мо зам ваз зам мекунем хайр дуруст аст. медонед чӣ занони тоҷик бонуҳои тоҷик бештар ба корбори хона машғуланд тоза мекунанд иҷро мекунанд ва кам вақти худро ба варзиш сарф мекунанд шумо гуфта метавонед ки ҳамин корубори хона варзиш ҳисоб мешавад албатта корубори хона ки мо мекунем ман шахсан дар деҳот зиндагӣ мекардам ҳолам берун аз шаҳр аст ҳоло деҳот нест шаҳри душанбе аст хушбахтона шаҳри мо калон шуда истодааст ва ҷое ки мо ки зиндагӣ мекунем акнун шаҳри душанбе аст ва мо дар ҳавлӣ зиндагӣ мекунем шумо агар худатон медонед ки ҳавлӣ чӣ қадар кор дорад албатта ман тамоми корҳои хонаро мекардам аз ҷавонӣ мо ҳатто гов доштем дар хона мурғ доштем замин доштем ки замина мекоридем ман ки фарзанди аввал будам ба ғайр аз он ки ман додару хоҳарҳои худамро нигоҳубин мекардам боз ба модар калони хона шумо бале фарзанди нахуст лекин шумо фикр мекунед ки кори хона варзиш ҳисоб мешавад албатта аммо баъзан варзишгарон мегӯянд ки корубори хона варзиш ҳисоб намешавад ба ин муаммо чӣ ман ба ин гап розӣ нестам ин ҳам як намуди варзиш аст чун занҳои мо зиёд кор мекунанд зиёд ба ғайр аз он ки кори хона мекунем мо боз кори давлат мекунем боз ташаккур зиёд бисёр умуман пас бонувони мо ҳама варзишгар ҳастанд ҳама варзишгар ҳама қавитан ҳастанд шуд мо қабул мегирем акнун мегузарем ба даври дуюм бале 1 2 3 4 вазнигарон ба шумо монеа нест 6 7 ман фикрам 5 буд 5 6 7 8 9 қавитани барнома 10 дутои дигар 11 шумо метавонед 12 фикр мекунам бас аст ташаккур гуфтам ки занҳои тоҷик қавитан чиқадр донайст мекунед беҳтарин Парвинбону узри зиёд 100 узр мепурсам барое ки мо аллакай дар вақти обутоби бадан ва дар тамрини якум бештар шуморо азият додем чун бароме қавитан аст узр мепурсам ба хотири рӯзи модарон иди модарон ки шумо имрӯз ид доред яъне имрӯз бояд шумо истироҳат кунед аммо абдураббӣ дар бароме варзиши қавитан Парвинбонуро каме ҳам бошад санҷида истодааст агар имкон бошад барои мо дар рӯзи модарон боз дилхоҳ суруди худатонро замзама мекунед агар шумо иҷозат диҳед ман як оҳанги ҳиндиро замзама мекардам чун медонед ки маро зиёдтар дар тоҷикистон аз рӯи сароидани оҳангҳои ҳиндӣ мешиносанд як оҳанги ҳиндӣ чун аз хонум Лата Мангешкар аст он кас медонед ки тақрибан як 2 ҳафта пештар аз дунё гузаштанд 92 сол умр доштанд ва яки булбули ҳиндустон он касро мегӯянд ки бисёре аз овозхонҳои дунё ба он кас пайравӣ карданд шахсан худи ман ва мехостам як ғазал аз он кас Шорухон ҳамин ҷо як ғазал аз он кас замзама шуд आपकी नजरों ने समझा प्यार के काबिल मुझे दिल की ये धड़कन ठहर जा मिल गई मंजिल मुझे आपकी नजरों ने समझा जी हमें मंजूर है आपका ये फैसला जी हमें मंजूर है आपका ये फैसला कह रही है हर नजर बंदा परवर शुक्रिया आपके नजरों ने समझा
خب تشکر زیاد سپاس بی‌اندازه برای یک سرود صمیمی البته ما یک لذت بردیم برای یک جهان معنی بود برای ما اما شخصا من خودم شاید تماشابین‌ها مفهوم مضمون این سرود رو نفهمیدن اگر امکان باشد مضمون همین سرود رو برای ما تمامی سرودها البته سرودهای عشقانه هستند مخصوصا غزل‌ها درباره عشق بود که او به دوست داشته خودش میگوید که شما به یک تبسم خودت مرا شامل زندگی خودتان کردید من شما را دوست ابکی نظر نیستم در طریق قبول می‌کنید هر وقتی که به من نگاه میکنید من شیدا و مفتون شما شدم یعنی عشق است тамошобини азиз акнун тамрини навбатии барномаи Вашиқавитан шурӯъ мегардад дар меҳмонии шоу барномаи Вашиқавитан қарор доранд Парвинбону имрӯз моро бо ҳамон ҳам маҳорати сурудхонӣ ва ҳам маҳорати варзишӣ ва дигар ҳунарҳояшон чикор мекунанд дар ҳайрат мегузоранд аз ҳамин хотир мо тамрини навбатиро пешкаши Парвинбону гардонидем ва аракаи онҳо дар ҳамин таҷҳизоти варзишӣ нишастанд ва пеш аз оне ки тамринро шурӯъ мекунанд биёед хубтараш зуд тамринро ҷурӯъ мекунем баъдан ман чӣ савол ба Парвинбону пешкаш мегардонам дарк кардед ки ин тамрин барои кадом қисмати бадан равона карда шудааст бештар барои тахтапушт ва бозо ва китфон мушакҳои бадан равона карда шудааст омода ҳастед бале боз мисли ҳамон пештар 12 маротиба даври якум ва 12 маротиба даври дуюм бо 100 150 200 300 400 500 кило рӯзи бонувон муборак бошад 2 3 асан 4 5 6 7 8 9 10 6 10 бале 11 12 13 ман фикр мекунам то 20 25 то 30 35 то 50 адад ба фикрам мерасад 14 15 16 17 фикр мекунам бас аст ин рӯзи бонувон аст бинагони дар рӯзи бонувон бояд бештар тамрин кард то худро чӣ қавитан номид ва зебо зебо кард чун тамрин ин зебогӣ албатта бадан аст албатта Парвинбону шумо гӯед ки варзиш яъне эҷодиёт дар эҷодиёти шумо ягон таъсир мерасонад махсус варзиш бале чаро не варзиш зиёдтар барои ҳунармандон зарур барои чи аст барои он ки мо ҳамоша бояд бадани қавӣ дошта бошем яъне андоми зебо дошта бошем чун бисёртар мо дар сабтҳои телевизион моро зиёдтар мардум дар чӣ мебинанд дар пардаи экранҳои телевизион мебинанд саҳарро чӣ мехӯред саҳар обед бегон чӣ истеъмол мекунед бале ғизои солим албатта ман ба шумо гуфтам ки мо берун аз шаҳр зиндагӣ мекунем ва зиёдтар ман шир истеъмол мекунам тухм ҳатман як-ду тухм мехӯрам чун калсий дорад барои устухонҳо бисёр хуб аст ин чиза истеъмол мекунам кӯшиш мекунам ки нонро камтар хӯрам кадом дастаи бошгоҳи маъруфи оламро масалан шумо мухлисӣ мекунед Барселона Реал Мадрид Милан Интер Истиқлол равшани кулуб Истиқлол Реал Мадрид Барселона ҳеҷ чиз аст Истиқлол ман албатта мо пеш командае ки пеш буд Помиро бисёр дастаи Помир мухлис будем Помиро тамошо мекардем ҳоло бошад дастаи Истиқлолро беҳтарин ҳастанд ва ҷавонҳои умедбахш ҳастанд умедвор ҳастем ки дар оянда футболи мо тараққӣ мекунад ва ҷойҳои намоёнро дар арсаи ҷаҳон ба шумо писанд нест гӯштин он қадар Расул Буқиев Тимур Раҳимов додари худи ман ҳам дзюдо машқ мекунад оно дӯст медоранд вале ман шояд ман зан ҳастам барои ҳамин гӯштин ва ман ҳамин ба шумо он қадар хушам намешавад зиёд не обҳои газноб наменӯшам умуман наменӯшам чун медонам ки як таъсири бад дорад барои меъда бале барои ҳамин ман тавсия барои нафароне ки аз маризии меъда азият мекашанд тавсия дода намешавад ман нӯшокиҳои газдор наменӯшам сипос бинагони азиз акнун бо саволҳои пайдарпай ва саволҳои кӯтоҳ ва ҷавобҳои кӯтоҳи Парвинбону ки аллакай як ҷавобҳои тавсияомез низ буданд барои махсусан бонувон занон ки бештар бояд ҳамин гуна режим бояд дошта бошанд барои истифодаи хӯрок истеъмоли обҳои нӯшокӣ ва бале як реҷаи кории ҳаррӯза
сипос. Ягони азиз, як маротибаи дигар иҷро мекунам ва зам мекунам, зудтар, чулуктар, яъне қавитар баъдан мегузорим ба яъне дигар идомаи барнома. Умуд ҳастед? бале. хоб акнун тамошобинини азиз, ман низ дар ҷарони тамринҳои Парвин Бону аллакай баданам гарм шуд. Мехоҳам зудтар ҳамроҳи Парвин Бону тамрин кунам ва зам кунам, якҷоя 200-300 килоро бардорем. Аммо Парвин Бону як даври дигар дар ихтиёр дорад. Бояд вазне ки ман зам намудам, бояд дар ин давр бештар, чулуктар, зудтар чикор кунад, ҷурӯ кунад. Умуд ҳастед? як, ду, дуйним, се, аллакай дуруст шуд, се, бале, чор, ташаккур, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, даҳ, дутои дигар, 11, 12, ба фикрам боз 13, 16, 17, 18, фикр мекунам бас аст. Парвин Бону, ташаккури зиёд. ҳар як ҳаракати шумо, ҳар як тамрини шумо бахусус барои занон ва бонуон як рӯҳбаландӣ аст. онҳо низ кӯшиш мекунанд ки омада ба толори варзиши, ҳамчун ки тамрин, варзиш худ ин кафили боитимоди зиндагӣ аст. бинагони азиз, ман як хоҳиш дигар дорам. Парвин Бону як-ду суруд замзама намудан, илҳоми ман омад. Ман дар сарам, дар фикрам буд ки як суруд хоҳиш мекунам замзама кунад. Агар имкон бошад, як суруд дигар замзама кунад. Ман барои Парвин Бону махсусан сюрприз дорам. من با دنبال دلم با چشم گریان آمدم، با چشم گریان آمدم. آرزو گم کردم با حالتی زار آمدم، با حالتی زار آمدم. آرزو گم کردم با حالتی زار آمدم، با حالتی زار آمدم. دست مالما جون کنی خوش میدوید یک دو سه مالما دویدیم. انا کنم اومدیم. انا می نفره که میمونی که با شما معرفی کرده بودم، شما از این طرف من آمد. میگم که مهمون کجا شد؟ البته دوستی ما رفیقی ما مقصود دوداجونов از театри чудеси шаҳри Москва, Федератсияи Русия ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд ва имрӯз дар барномаи мо меҳмон ҳастанд. аз ҳамин хотир барои Парвин Бону имрӯз Мақсуд бародари мо як анамун маҳорати касбии худро ки сеҳр аст, чашмбандӣ ва сеҳр мегӯянд, ба мо пешниҳод мегардонад. Мутаваҷҷеҳ бошед. Мақсуд. Добрый вечер, дамы и господа. Сегодня вашему вниманию представляю иллюзионную программу. Фокусы покоряют сердца миллионов фанатов, тем самым даря любовь и веру в волшебство. И именно сегодня я хочу оправдать ваше доверие и ваше доверие удивительными чудесами. И желаю всем вам приятного просмотра. Итак, если все готовы, то мы можем начинать. Самое главное правило фокусника – никогда не раскрывать секрет фокуса, поэтому вы можете у меня не спрашивать. Итак, я вам показываю, у меня в руках обыкновенный красный шарф. Все мы в холодное время года носим шарфы, правильно? Но я покажу исключительный вариант, как носят шарфы фокусники. Накидываем на шею, делаем правый конец подлиннее. Именно этот правый конец медленно и плавно перекидываем вокруг шеи, получается примерно одинаковая длина. Вот теперь следите максимально внимательно. Завязываю узел, а когда я прихожу домой, я не развязываю, а просто считаю до 3. Готовы? 1, 2, 3. Как вы это делаете? Многие удивляются, как я это делаю. Сейчас вы сами это сделаете. О, Я? Парвин Бону. Не бойтесь, Не, станьте Парвин слева от Бону. меня. Ман аминҷо Парвин Бону. Да. Если что, у вас свой охранник есть. Да. Итак, смотрите, как я сказал, мы делаем правый конец подлиннее. Именно этот правый конец я медленно и плавно перекидываю вокруг вашей шеи. Не бойтесь, пожалуйста. Опа, так, делаем вот так. И завязываю в обыкновенный узел.
Итак, при счете 3 потянете, хорошо? Держите, мне довериться, вы мне можете довериться, хорошо? Мы считаем до 3, а вы начинаете тянуть. Готовы? Раз, нет, 2, 3, тяните, сильнее, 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 тяните, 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 тяните. Дорогие друзья, как так получилось? Я сам не знаю. аз куҷои ин корро сарчаша мегирад? Чӣ хел шумо ин корро мекунед? Вы меня научите? Асан, Так асан. это вы должны меня научить, вы же это сделали, а не я. Сипос, Мақсуд. Я Инжо- просто не знаю, что сказать. Тамошобинон гирони, ман бори аввал аз сергаро мебинам ва ҳатто намедонам чӣ гӯям. Ба ин бовар кунам, накунам, лекин дар пеши чашмони мани ҳодиса шуда истод, дар ҳақиқат. Тамом. Смотрите, дорогой ведущий, как вы говорили, надо взять 2 красных платка, показываю. Мы завязываем между собой первый узел, смотрите сюда внимательно. Завязываем второй узел. Крепко-крепко показываю, все честно. Я за этот конец, а вы за этот конец. Давайте потянули вместе, покрепче. Ну все, хватит. Ну все, честно, мы завязали 2 узла крепко-крепко. Эти 2 крепко завязанных узла я беру в правую руку и накрываю я первым платком, подправляю со всех сторон. Накрываю я вторым платком, также подправляю со всех сторон и моментально отдаю вам. Держите в обе руки. Сейчас мы посчитаем до 3, вы подкинете над собой, поймаете и разъедините. Хорошо? Готовы? Считаем. 1, Як, 2, ду, 3. Си. Дайте. Ловите и разъединяйте. О! Как вы так сделали? Нет, это не ман нестам. ин парвинбону нест. Ин парвинбону нест, Мақсуд. Ман ин корро наметонам. Нет, это вы. Мутаассифона. Уважаемый Абдураби, давайте вместе потянем. Покрепче, покрепче. Тяните, покрепче, покрепче. Тяните, тяните. О, осторожнее. Какой стиль. Мақсуд. Смотрите, все честно, завязываем 3-й узел. Показываю, что крепко-крепко. Ну, я не знаю, здесь, наверное, даже магия вас не спасет. Эти 3 крепко завязанных узла я беру в правую руку. Накрываю первым платком, подправляю со всех сторон. Накрываю я вторым платком, также подправляю со всех сторон. Показываю правую руку, показываю левую руку. За 1 секунду невозможно развязать 3 крепко завязанных узла. Также при счете 3 подкиньте над собой, поймайте и разъедините. А мы считаем. 1, Як, 2, ду, 3. Си. Дайте. дар ҳақиқат ин сер аст. Ман ба чашмони худам дидам дар ҳақиқат. Ташаккур. Мақсуд, ташаккур. Офарин. Беҳтарин. Продолжение. Так что вы можете сейчас свои ощущения рассказать всем, пока я беру другой реквизит. рости гап ман аз хурдӣ медидам сергаронро тариқи телевизион, вале бовар намекардам. ҳоло ба ду чашми худам мебинам. Ин Итак, мумкин аст. что у меня в руках? Карта. Правильно, в карты играем? Нет. Правильно, в карты играть нельзя. Фокусы показывать можно. Именно поэтому я взял несколько карт. Самая первая карта показывает, какая у нас карта чистая, правильно? Абдураби, подержите, пожалуйста. Тозаст, ягон навиштаҷот надорад. Беру, показываю следующую карту. Червовый туз, правильно? Подержите в левую руку, Диль. в правую руку. Держите вот так вот. И беру, раскрываю остальные карты прямо перед вашими же глазами и показываю, какие карты у нас сейчас в руках. 4 пятерки разных мастей, правильно? 4 пятерки разных мастей. Попрошу дать мне чистую карту, Абдураби. Прямо перед вашими же глазами. Я кладу чистую карту наверх и отдаю вам пятерку червовую. Держите. Закрываю. И дую. Итак, скажите мне, пожалуйста, у меня 1 чистая и 3 пятерки, правильно? Да. Дуруст аст, дуруст аст. То есть, если я сейчас раскрою свои карты, то вы должны что увидеть? 3 пятерки, 1 чистую. Конечно же, уже, дорогие друзья, все чистые карты. Все чистые. Показываю вам правую руку. Показываю вам левую руку. Попрошу дать мне туза червового. Туза червового прямо перед вашими же глазами. Кладу наверх и возвращаю чистую карту. Держите. Закрываю. И дую. Скажите мне, у меня 1 туз и 3 чистые, правильно? Дуруст. То есть, если я сейчас раскрою свои карты, мы должны увидеть 1 туз и 3 чистые. Конечно же нет, потому что уже у нас все тузы, дорогие друзья. Все тузы. офарин. бовар мекунед ман махсусан нигоҳ доштам. ба тарафи камера нигоҳ надоштам, ба ин кас нигоҳ доштам. Сейчас я продемонстрирую сверхъестественные способности человека. Видите, смотрите? Я даже не буду смотреть, делаю просто вот таким вот образом. офарин. Аҳсан.
شما چیکار میکنید این کارا را؟ تشکر عبدالربی جان. من انتظار نبودم که شما خیلی یک تحفه بسیار همه‌جایی برای من میکنید. در حقیقت مقصود جان و شما هم تشکر. شما در حقیقت علم سحر و جادو را خوب میدانستید. من زیر تاثیرات اومدم و در حقیقت تحفه خوب بود، تحفه دونه برای روز مادران برای من. تشکر به هر دوی شما. Вам спасибо большое. Если есть такая возможность, я бы хотел, чтобы вы спели для меня какую-нибудь индийскую песню. албатта албатта چرا نه؟ برای شما هستم. бисёр бисёр хуб мешавад. زور سے دل پہ گری بجڑیاں لڑ گئی ایک متوالی سی اکھیاں کجرا محبت والا اکھیوں میں ایسا ڈالا کجرن لے لے میرے جان آئے رے میں تیرے قربان. От супермаркета Йовар специально для вас в честь Международного женского дня. Подарки в студию, как говорят в поле чудес. Держите, пожалуйста, это вам. تشکر مقصود جان. تشکر. сипоси беандоза ба меҳмононе ки дар барномаи шиқавитан ширкат варзанд, бахусус ба маҳсуд дудуҷонов ва парвин маҳмадёр ки тавонистанд худи парвин бону маҳорати варзишиашонро дар барномаи шиқавита нишон диҳанд ва қобили қабул низ гардид ва санҷиши сурии баданро хуб гузаштанд. ногуфта намонад ки барои маҳсудҷон низ мо тӯҳфа дорем барои иштирокашон дар барномаи мо. ин тӯҳфаи хурдака ки хок суронаем барои шумо. сипоси беандоза дар корҳои эҷодиятон ба шумо бурдворӣ хоҳон ҳастем. ба шумо парвин бону низ мехоҳем ҳамеша сарбаланд бошед, тансият бошед, чун барномаи худ қавитан аст, ҳарду қавитан будед. ва агар дар охир таманниёт дошта бошанд, баъдан барномаро ҷамъбахш мекунем. تشکر زیاد عبدالربی جان و مقصود جان که یک تحفه خوب کردید برای من و امروز ایدی مادران است، ایدی بانوان است. من شخصا از نام خودم تمام مادران تاجیکستان را با این ایدی زیبا تبریک میکنم. با آنها پیش از همه تنصیحاتی خاطر جمع آسمان صاف بی‌غبار بگذار همیشه صلح باشد که مادران ما هیچ درد و غم را نبینند. برای آنها تنصیحاتی آرزو میکنم صحتمند و سربلند باشید. نگونی عزیز همیشه سربلند و سعادتمند باشید. ترغیبگری تربیت سالم باشید. ورزش رو دیگه ترک نکنید. با تلویزیونی ورزش باشید. مادری مشتی پرم مادری مشتی پرم مادری مشتی پرم